агар шумо нохуст дар ҷои зиёда аз 3 хонумро вохӯрдед, мутмаин бошед ки онҳо дар бораи мардум сухан мегӯянд. баъзе хонумҳо метавонанд дар як вақт бисёр корҳоро иҷро кунанд, ба мисли нохунҳояшонро ранг кунанд, сериал тамошо кунанд ва ҳамзамон бо телефон суҳбат намоянд. одатан хонумҳо барои рангу бор кардан ва зебо сохтани чашмҳо, алалхусус мизжаҳои поён, даҳони худро кушода мемонанд. агар писар соати 19 дӯстдоштаашро ба мулоқот даъват кунад, вай аз субҳ барои ӯ омодагӣ мегирад ва ҳанӯз ҳам ба мулоқот дер хоҳад кард. қариб тамоми духтарон ба он боваранд ки дӯстдоштаҳои собиқи онҳо ҳанӯз ҳам онҳоро интизоранд ва умедворанд ки муносибатҳои онҳо барқарор мешавад. агар духтаре ба шумо гӯяд ки шумо хеле зебо ва хуб ҳастед, шумо набояд дарҳол худро аз даст дода муносибатҳои ошиқонаро умедвор бошед. ҳамзамон фаромӯш насозед ки дар ҳар сухани хуби баъзе хонумҳо яқин рози ниҳон аст. хонумҳо мекӯшанд ки дар бораи дӯст-духтари собиқи мард маълумот пайдо кунанд ва ҳатто мехоҳанд бештараш ӯро дида боварӣ ҳосил кунанд ки онҳо дар ҳақиқат аз дӯст-духтари собиқи мард беҳтаранд. барои духтарон санаҳои фаромӯшнашаванда хеле муҳиманд, ки писарон хеле кам аҳамият медиҳанд ва ҳатто барои ба ёд оварданашон фикр ҳам намекунанд. ҳар он чизе ки занон мардонро мебахшанд, онро дар байни як ҷанҷоли шадид ба ёд меоранд. баъзе духтарон вақте ки ҳис мекунанд ки муносибаташон бо писар вайрон шудааст, аллакай барои худ дӯсти иловагӣ мегиранд. ҳама духтарон таърифҳоро меписанданд ва агар дар тӯли як рӯз ягон нафар онҳоро таъриф накунад, он рӯз онҳо худро хаста ҳис мекунанд. духтарон дар як рӯз борҳо ба оина менигаранд ва ҳатто вақте аз назди равзанаи калони дукон мегузаранд, ба он менигаранд. бисёр вақтҳо духтарон мактубҳо, паёмҳо, смсҳоро аз дӯстписарҳои собиқ нигоҳ медоранд ва онҳоро гоҳ-гоҳ мехонанд. пас аз ҷудо шудан, онҳо аксар вақт шабона гиря мекунанд ва наздик ба 1 соли дигар азоби рӯҳонӣ мекашанду ба бозгашти дӯстдоштаашон умед доранд. нафароне ҳастанд ки ба дӯстии байни марду зан боварӣ доранд, аммо умедворанд ки он ба муносибат табдил меёбад. ҳама духтарон дӯст-духтарони маъшуқаҳои худро ва ҳатто собиқ дӯстдоштаҳои маъшуқаҳояшонро рақиби худ медонанд ва нисбати онҳо рашқи зиёд доранд. мағзи сари писарон нисбат ба мағзи сари духтарон 10% камтар аст. қисми зиёди занони зебо сирро пинҳон карда наметавонанд, бинобар ин онҳо зиёдтар байни худ ғайбат мекунанд. бисёре аз духтарон дафтарҳои барояшон нолозимро танҳо барои муқоваи зебояш харидорӣ намуда нигоҳ медоранд. духтарон бисёртар филмҳои ашковар ва оромро хеле дӯст медоранд ва ҳамеша дар лаҳзаҳои ғамангези он гирья мекунанд. духтарон шумораи телефони дӯстдоштаҳои собиқро, ки қаблан онҳоро ба дафтар нусхабардорӣ карда буданд, нест мекунанд, на ин ки чун писарон пас аз ҳар чанд вақте боз ба он менигаранд. агар шумо маҳбуби худро беороиш дидед, пас вай акнун ба шумо комилан боварӣ дорад.
агар духтар муддати дароз хомӯш бошад ҷанҷол сар мезанад. ҳама духтарон орзу доранд ки издивоҷ кунанд ва аз хурдӣ онҳо маросими арӯсиашонро ба нақша мегиранд. давомнокии миёнаи умри занон аз мардон дида зиёдтар аст.